2д январи соли 2024 тахминан соати 65 дақиқа ронандаи автомашинаи опел астра нуралиев муҳаммадҷон соли тавлудаш 1993 сокини ноҳияи шаҳринав ҳангоми ҳаракат дар рои автомобилгарди ҷамоати деҳоти истиқлоли амин ноҳия аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада дучархарон худойқулов абдулло соли тавлудаш 1981 сокини ноияи шаҳринавро пахш намудааст در نتیجه دوچرخرون خدای قلوف به سلامتیش جرات های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده پس از چند ساعت به رسیده است از روی حادثه مذکور تحقیقات ادامه دارد به وزارت کارای داخله در نویه فرخور بو عریزه پیرمرد 74 ساله ساکن نویه مذکور مراجعه نموده است که 21 ژانویه سال 2024 شخصان نامعلوم با روی پنهونی ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо як ҳадад таҷҳизоти аксбардории тамғаи никон як ҳадад телефони мобилии тамғаи g 1 ва як ҳадад ноутбуки тамғаи асусро ки арзиши умумиашон паазрчрадафод сомониро ташкил медиҳад дуст дида аз ҷойи ҳодиса ғайб заданд ҳангоми гузаронидани чорабиниои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро марди чилсолаи сокини ноҳияи вахш ки пеш бо моддаи дусадчилчор қисми ду кодекси ҷиноятии ҷумҳури тоҷикистон суд шудааст содир намудааст оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад